салом дӯстони азиз, саломи пур аз муҳаббат, пур аз вафо ва пур аз сидқ нисбати ҳар яки шумо. соли нави мелодиро ба ҳар яки шумо табрик муборакбод мегӯем. бигзор дар соли 2026 муваффақият, комёбиҳо ҳамеша ҳамроҳи мову шумо бошад. барои мо савол доданд ки хоби кам ва ё хоби зиёд ҳар ин ҳолат метавонад ба организм зарар расонад. имрӯз мавзӯи мо дар бораи кам хоб кардан ба организм чӣ зарар дорад, зиёд хоб кардан дар организм чӣ зарар дорад. мо дар бораи анами ду мавзӯъ гуфта мегзарем. шурӯъ мекунем сараввал аз нокифоягии хоб ё кам хоб кардан ба организм чӣ мушкилотҳоро оварда мерасонад. якум вақте ки инсон кам хоб мекунад, қобилияти диққатнокӣ ва хотираи инсон заиф мегардад, чунки хоб як намуди барқароршавии организм аз хасташавӣ мебошад. дуюм, боиси сустшавии иммунитет. агар инсон хоби нокифоя кунад, системи иммунии инсон заиф мегардад. вақте ки системи иммунии инсон ки заиф гардид, дар ин ҳолат бемориҳои гуногун метавонанд ки ба инсон таъсири худро тез расонанд. сеюм, зарари кам хоб кардан ин хатар ба дил, фишори хун. чунки вақте ки инсон хоб мекунад, яъне ки хоби нокифоя мекунад, ҳосилшавии баъза ҳормонҳо дар организм каму зиёд мешавад ва ин метавонад ки ба кори дил, ба фишори хун ё ки ба системи гардиши хун таъсири манфии худро расонад. дигар зарар аз он аст ки хатар ба дил ва фишори хунро гуфта гузаштем. таъсир ба вазн ё ин ки метаболизм, яъне ки дар бисёр ҳолат вақте одам кам хоб мекунад, боиси бандшавии иштиҳо, яъне ки ҳамон хӯриши инсон, ғизохӯрии инсон кам мешавад ва ин метавонад ки ба лоғаршавӣ ва ба бемориҳои гуногун гирифтор шудаи инсон гардад. акнун мо шурӯъ мекунем ба зиёд хоб кардан ба бадан чӣ зарар дорад, яъне аз меъёр зиёд хоб кардан. ҳоло ки мо бояд 7-8 соат одами калонсол хоб кунем, вале агар зиёд шуд чӣ мешавад? зиёд ки хоб кардем боиси сардардӣ ва камҳаракатӣ дар организм мешавад. дуюм, афзоиш ва хавфи бемории диабети қанд ва дил, чун вақте одам дар як ҷо фақат мехӯрад, хоб мекунад, камҳаракат аст, ин боиси бемориҳои дил ва боиси бемориҳои диабети қанд низ шуда метавонад. инчунин зиёд хоб кардан ин ба паст шудани ҳолати равонии инсон, ҳолати эҳсосотии инсон шуда метавонад. таъсир ба вазн, яъне ки вақте ки инсон мехӯрад, хоб мекунад, боиси зиёд шудани метаболизм ё ки зиёдшавии вазни бадан шуда метавонад. мутаассифона ин таъсири бениҳоят хавфноки худ дорад. ва дар соли 2026 дӯстони азиз, барои шумо мо муждаи нек, муждаи хуб дорем. китоби нав ба чопрасондаи мо, китоби анатомияи одам, ки муаллифони ӯ Мирзоев Хоҷа Абдулазиз, омӯзгори мактаби президентӣ, ва банда Раҷаб Афзалшо китобро дар соли 2026 пешкаши шумо мегардонем. китоб дар ҳаҷми 290 саҳифа бо як ороишоти зебо. нафароне ки хоҳиши омӯхтани илми биология доранд ё ки хоҳиши ба донишгоҳи тиббӣ, коллеҷҳои тиббӣ, умуман дӯстдорони фанни анатомия метавонанд ки китоби моро дастрас кунанд ва сатҳи дониши биологӣ ё ки анатомии худро болотар бартонанд. хай дӯстони азиз, то мавзӯи дигар.